дуруд бинандаи арҷманд, Абдулло Ашуроф ҳастам дар хидмати шумо. Соат дар шаҳри Прага идораи марказии радиои Озодӣ 10 ва дар шаҳри Душанбе 1 аст. то шурӯи барномаи ахбори Озодӣ камтар аз 3 соати дигар боқӣ мемонад. ҳоло инҷо мехоҳам фишурдаи муҳимтарин ахбори рӯзро ба саҳми шумо бирасонам. бо тафсилоти ин ва хабарҳои дигар шуморо дар нашри муфассали барномаи ахбори Озодӣ ошно хоҳем кард. умедворам шумо моро инҷо ва ҳам дар пахши зиндаи нашри муфассали барнома ҳамроҳӣ мекунед. нахуст шурӯъ кунем аз он ки имрӯз аввалин хатсайри автобусҳои ширкати Asian Express ба самти Русия ба роҳ мебарояд. тавре дар барномаҳои қаблӣ ҳам гуфта будем, муҳоҷирони тоҷике ки тариқи автобус ба Русия мераванд аз сифати бади хидматрасониҳо шикоят мекунанд. бисёре аз автобусҳои ширкатҳо кӯҳнаву фарсуда буда дар нимароҳ вайрон мешаванд ва муҳоҷиронро соатҳо сарсону саргардон мекарданд. аммо ширкати Asian Express мегӯяд автобусҳояш навсохту бароҳат ҳастанд ва муҳоҷирон бо як автобус мустақиман аз Тоҷикистон метавонанд ба шаҳрҳои Русия бираванд. ин навгонӣ то куҷо мушкили муҳоҷирони тоҷикро осон мекунад? Мунтазир бошед, дар барнома бароятон хоҳем гуфт. хабари дигаре дорем. ду писарамро ба артиш фиристодам, аммо ҳанӯз замин нагирифтам. волидони бархе аз наваскарон мегӯянд мақомот бо ваъдаи ҷудо кардани порчаи замин фарзандони худро ба артиш мефиристанд, аммо баъдан мансабдорон ба ваъдаи худ вафо намекунанд. дар Тоҷикистон ки масъалаи ҷудо кардани қитъаи замин барои бунёди хона хеле доғ аст, бисёриҳо ба он эҳтиёҷ доранд. мақомоти маҳаллӣ ҷавононро бо ваъдаи ҷудо кардани замин ба артиш ҷалб мекунанд. аммо чаро замин ба наваскарон дода намешавад? мақомот дар ин бора чӣ мегӯянд? ба ҳамаи ин саволҳо дар нашри муфассали барнома ба шумо посух хоҳем гуфт. гузориши дигаре дорем аз кушта шудани хабарнигор аз Саудӣ. рӯзи якшанбе 7 октябр президенти Туркия Раҷаб Таyyib Эрдоған гуфт ки ӯ таҳқиқи парвандаи беному нишон шудани хабарнигори Саудӣ Ҷамол Ҳошуқҷиро шахсан пайгирӣ мекунад. раҳбари Туркия ҳанӯз ҳам умедвор аст ки ин қазия ба таври мусбат ҳал мешавад. рӯзи шанбе манбаъҳои туркӣ ба хабарнигори Reuters гуфта буданд ки эҳтимол Ҳошуқҷӣ рӯзи сешанбеи гузашта дар консулхонаи Саудӣ воқеъ дар шаҳри Истанбул кушта шудааст. рӯзи 6 октябр консули Арабистони Саудӣ хабарнигори Reuters-ро ба бинои 6 табақаи консулгарӣ даъват намуд то ба чашми худ бубинад ки Ҳошуқҷӣ дар бино нест. консули Саудӣ Муҳаммад Ал-Утайбӣ таҳхона, ибодатгоҳ, утоқҳои корӣ, ошхонаву ҳоҷатхона ва дигар ҳуҷраҳои биноро ба хабарнигори Reuters нишон дода таъкид кард ки хабарнигори беному нишоншуда дар консулгарӣ ҳузур надорад. Ҳошуқҷӣ рӯзи сешанбе бо ҳадафи дуруст намудани аснодаш барои арӯсии дар пеш истода ба консулгарии Саудӣ дар Истанбул рафта буд, вале ба қавли маъшуқааш баъди дохил шудан аз дохили бино берун набаромад. бо ин хабарнигори Саудӣ чӣ шудааст ва чаро ҳаёти ӯ зери хатар буд? дар барнома бароятон дар ин бора хоҳем гуфт. гузориши дигарамон аз Хатлон аст. дар вилояти Хатлон, ҷануби Тоҷикистон, 97% кӯдакон ба боғчаи бачагона дастрасӣ надоштаанд. дар вилояти аз ҳама пурҷамъияти Тоҷикистон каме беш аз 14 000 кӯдакон ба боғчаи бачагона мерафтанд. ҳудуди 490 000 кӯдакони дигар ба кӯдакистон намераванд, чунки боғчаҳои бачагона кофӣ нест. чаро кӯдакони хатлонӣ боғча надоранд ва мақомот дар ин бора чӣ мегӯянд? мунтазир бошед, дар нашри муфассали барнома дар ин бора бароятон хоҳем гуфт. дар барнома ҳамчунон хабару гузоришҳои ҷолиби дигар ҳам дорем. бинандаи арҷманд то камтар аз 3 соати дигар шуморо дар пахши мустақими барномаи ахбори Озодӣ интизоре моро ҳамроҳӣ кунед ва бо тозатарин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон ошно шавед. баёни назару андешаҳои худро ҳам дар зери матлабҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаромӯш накунед.